шинохта ҳасти инсонам бигем ки ютуб канали худша дора, барномаҳо мебаранд. Гӯем ки агар кадомит ки обуна шидагӣ нестем дар канали адвокат Қодиров, агар хато накунам, адвокат муаззама ҳастам, хел дохил шавен, обуна шавен. ин ҳама вақт фаъол аст. бигем бисёр аз дарди ҷомеа, бигем оила, ҷудошавӣ ва тарбияҳои фарзанд, дуруст нодуруст ба роҳ мондан барномаҳо дорад. инсони соҳибақл, инсоне ки чандин солҳо дар корҳои бигем ки адвокатӣ кор кардагӣ аст, бисёр каму беши зиёда дидагӣ аст дар ҳаёт. бигем бисёр инсонҳое бигем ки ҳамон короша бурдагӣ аст, яъне фарҳанг, маданияти мардума бештар бигем ки дарк мекуна, медона. иншоалло муаррифӣ кардам, куҷо шидем? салом алейкум. умедворам хуб саломат боше. овозам ба фикрам хуб рафта истодааст. на афсӯс шид овози шумо. хуб, имрӯзам фикр кунам бо хабартарам ҳастем. сахти бад хабарам надошта бошен, якам кам хабар. не хабардор ҳастам, хабардор шудам. барои мавзӯи хеле ҷолиб аст ва вориди барнома шудам. рости гап натавонистам ки тоқат кунам. манам баъзе вақт мавзӯи шуморо гӯш мекунам, маъқул мешавад, дохил мешавам, шумо ҳамин қарздор намонам гуфта омада бизанед. хеле боша. рост не гап ба қарздорӣ ҳам нест, лекин мавзӯи хеле ҷолиб буд. мавзӯи дарди ҷомеа аст воқеан ҳам, зеро муҳоҷирони мо хеле бисёранд дар Русия ва дар дигар давлатҳо, хеле бисёранд. агар хато накунам аз 2 миллион зиёданд, қариб 2 миллион бошанд, баҳро хеле зиёданд. бештар аз 2 миллион ҳастанд. бештар аз 2 миллион ҳастанд. ва мавзӯи шумо хато накунам, дар муҳоҷират чӣ бурд карданд ва чӣ бой доданд, дуруст? бале, айнан ҳамин аст ки инсонҳо солҳои тӯлонӣ ғариб мешаванд барои як дастовард кардан, аммо дастоварди ҳамон инсонҳо бештар ҳаст, ё ин ки он чизое ки гум карданд бештар ҳаст дар ғарибӣ сафар кардан. дуруст. ино бубинем ки дар аксар барномаҳо мардуме ки дар дохили ватан ҳастанд, ман намехоҳам бо номи безеб гирам онҳоро, зеро инсон ҳастанд, тоҷики ҳамватани мо ҳастанд. мегӯянд ки аксар мардум барои муҳоҷират биромадаанд, яъне бо хоҳиши худ. чунин гапҳо ҳам шудагӣ буд, бисёр мешавад. лекин инро бубинем ки муҳоҷироне ки айни ҳол бо шумо пайваст шуда истодаанд, ё ин ки бо дигар нафарон пайваст шуда истодаанд, ин мавзӯъро рад мекунанд. онҳо аз маҷбурӣ ба муҳоҷират биромадаанд ва чӣ дастовард овардаанд. ман ҳамаро гуфта наметавонам, хай гӯш кардам барномаи шуморо ва дигар барномаҳоро. дастоварди мардуми муҳоҷири мо камтар аст аз он чие ки бой додаанд. аксарият ман худам ҳам, шумо ҳам ва дигарон ҳам, ман муҳоҷират гуфта метавонем, дар ғарибӣ гуфта метавонем, ҳиҷрат гуфта метавонем, намедонам ба кадомаш ториқа мегирад. чиро бой додем? ман аз худам мегирам, аз ҳама азизро, муқаддасро ман бой додам. шахсан ман худам модарамро бой додам. дар он вақте ки ман дар ҳиҷрат будам, қариб ки 5 сол шуда истодааст ки ман берун аз ватан ҳастам. сабабҳояш 5 сол шуда истодааст. 5 сол, ё 50 сол шунавидам. не, соли 5 рафта истодааст ки аз ватан гарибӣ ҳастед. дуруст. дар 5 сол аст ки 5 сол мешавад ки аз ватан берун ҳастам. бисёр чиро бой додем. ман шахсан аз ҳама муқаддасро, модарамро бой додам ки баргардондани ин ғайриимкон аст. яъне бибинед хонум Азама, инҷа чизе аст ки инсонҳое ҳастанд ки баъзан инсонҳо мисол аз дасти режим дигар маҷбур ҳастанд ки тарк кунанд дигар он минтақаро. аммо инсонҳое ҳастанд ки мисол ҳеҷ кам маҷбуршон намекуна, шикам ӯро маҷбур мекуна, хос барои хотири шикам омада 10 солу 20 солаҳо пасттарин, яъне рус ҳеҷ вақт барои миллати мо як кори хуб наметавонад. агар ки як 10 та 20 таш ҳам як заводи як ҷои соз кор кунад, яъне ки як шумор, як чандташ, яъне ки
ом яъне общий агар гирем бештараш дар ҳамин кӯчаровӣ гӯем ки стройка хуб ҳамин корое ки пасттарин яъне охирондараҷа кора барои мардум метавонад омада дар Россия ҳамин мардум охирондараҷа кора мекунанд. бале чун аст онҳо кӯшишам намекунанд ки болотар корҳои болотар яъне ки хубтар дарёфт кунанд, аммо ба ҳамун мақсаде меоянд ки як чи дастовард кунанд, аммо ба он коре ки охиронсифаткор яъне ки охирондараҷа кор ҳичи дастовард карда намешавад. танҳо шикамқарор ё ки шиками худат ё шиками оила ё падар модарта ҳамунам наск ё гарох ё мош харида метавонӣ, гӯшт харида наметавонӣ ки модар дар таваққаш пири гӯшт бошад. аммо қиматтарин чизошона гум мекунанд. Падар, модар, ака, додар, хурсандӣ, хушбахтӣ ин чизоро гум мекунанд ин мардум. Ба ивази як чанд миқдор пули моҳона фарз кардем 40,000-50,000 русӣ ба ивази 40-50,000 русӣ ки метия урам як қисмиша патенка гуфта мегиранд, як қисмиша духтургузар гуфта мегиранд, як қисмиша прописка гуфта мегиранд. ҳамоне ки 50,000 агар бита 30,000ша мегиранд, ҳамун 20,000ш мемонад, ҳамуна 10,000ша боз дар эҳтиёҷи худ дар Россия истифода мебарӣ, 5,000 дигаша боз аз дастат маҷбуран милисаҳо кашида мегиранд ва 5,000 дигар боқӣ ризқи модарат равон мекунӣ хона. як миқдори майда равон карда метавонанд. Бале, яъне аз 10 якша равон карда метавонӣ, 9 дигаш дар эҳтиёҷи худат ва боз Россия баргардонда пула мегирад. Аммо мардуми мо як бор дарк намекунанд ки ман 10 сол ҳаётма бой дода истодам, умрма бой дода истодам. Инро бубинем ки дуруст, инро бубинем ки 10 солҳо, 15 солҳо онҳо аз дур аз фарзанд, аз зану фарзанд, хешу табор, падар модар дар ин момент падар мегузарад, модар мегузарад, дигар хешу таборон мегузарад, мардум рафта иштирок карда наметавонанд ҳатто дар ҷанозаҳошон, яъне ки ғамшарик шуда наметавонанд. То чӣ андоза мо рафта расидем, мардуми мо рафта расиданд, миллати мо рафта расиданд. Барои ман ин хеле аламовар аст. барои чӣ дар Тоҷикистон ҷои кор пайдо карда наметавонад? Барои чӣ дар Тоҷикистон барои мардуми мо ҷои кор омода намекунанд ки мардум дар хонаи худро обод кунанд? Боз айби ки ҳаст аз нигоҳи шумо ҳамчун зан, айби ки ҳаст ки дар ҳамин Тоҷикистон кор нест, ҷои кор нест? Ки айб дорад дар ҳамин? ҳукумат. Яъне халқ айбдор нест? Халқ тарс айб надорад дар инҷа? тарс дорад. ҳар як ҷавонмард айб надорад дар инҷа ки ҳар як мардака вазифаша ки ватанро обод кардан, истодан, яъне сар надодан. Бояд талаб мекардан, бояд талаб кунанд. Дар хонаи меброянд, бачаҳоам мераванд рақс кардистанд, духтароам рақс кардистанд. Мо 24 соат ай праздник, ба ай праздник, ай праздник, ба ай праздник, ай праздник, дар ин праздник картошка. Кӯдакои майда аз боғча буромада рақс карда истоданд. Аз боғча ёд дода истоданд рақса. Айби ки аст? Мо халқ, мо мардако айб надорем. Мо мегем айби ҳукумат аст, лапоткара биги чиқри бикан. Ӯ инсоф надора ӯ ҳукумат. Охе, конечно, ту чиқри бикани инсоф дора ҳукумат. Инро бубинем ки мардуми мо ба як бурда нон тоқат карда истоданд. Мегӯн шукрона кунем, худоба шукр кунем ки ту як бурда нон ёфта хӯридӣ, худоба шукр кунем ки ту зинда гашта истодаӣ дар Тоҷикистон. Шукр кунем. Барои чӣ? Ба забони русӣ ки фикр кунем ки мо жит накардестем ё ки мо выживание дорем, аз гурснагӣ намурем. барои чӣ дар дигар давлатҳо, инамо дар Аврупо зиндагӣ мекунем, ҳатто дар Русия он маҳсулотҳое ки ҳаррӯза молики истифода мебаранд, хӯрокворӣ дар он ҷо арзон аст. Ба ҳама ҷо дастрас ҳаст. Дар ҳама ҷо истифода бурда наметавонанд. Ман дар Россия дар муҳоҷират будам. Мо мардуми мо дар Россия мо худмонда иҷозат наметем ки аз магазин ин ё он чиз дили хоҳмона харида омада пухта, мисол гирем як рӯз дил мехоҳад моҳӣ гирифта биёем, креветка, акрачка биёрем, жарид кунем, гӯшт биёрем, пазем бигем, ба сери бихӯрем. Яъне ин чиза мо позволят намекунем. Мо обшӣ ҳастем, системаи Россия мардум 10-15 нафар ҷавоно дар як ҷо зиндагӣ мекунанд, баъзан 20-та.
қопчаи орд мехаранд, мардако хичон хамир мекунанд, хичон пушокошона мешуванд, хичон авқот мекунанд, навбат қатӣ. Ман ҳам кора мекардам, навбатда як рӯз навбат меояд, 10 нафаре 10 рӯзда як бор навбатат меояд. хай пушокуро ҳар ка худаш айхича мешуд. Авқот мекунӣ, хамир мекунӣ, ҳамун чизе ки дар Тоҷикистон мехӯрӣ, ҳамун чиз. Баъзан ҳолатҳо мешавад ки барои уҷа гудак ё падар модар гӯшна намона гуфта ку ҳамун чиза худта позволят намекунӣ. ҳамун гарох, мош, наск, макарон нам хеле зиндагӣ мекунӣ. То ки уҷарам бихӯронӣ. Фақат барои шиками май тараф. бале, он маблағе ки дар Россия кор мекунӣ, агар мисли ҳамун як рус агар расход кунӣ, рави ба худта дилхоҳ чиста биёрӣ, бишинӣ, бихӯрӣ, айн мо ба ин мо ҳам ба худта мераса халос. аммо мо он чизе ки ба падар метем, аз инаи шикам, нахе шикама ҷиқида, сокша ҷафида, камтарак дар шиками худмон дар дурунш партофта мемонем, ин қарак намекунем. бале, баъд падар дароӣ мекунем боқиша. инро бибинед ки дар ҳамун падар ба оила равон мекунед, дар ҳамун ҷо ҳам чизи сос гирифта хӯрда наметавонанд. ҳамун ҷо ҳам бо макарон, яъне як пачка макарона бигем ду тақсим мекунӣ мехӯрӣ, да нимша оилаи падарат, нимша худат. ҳамин хел аст зиндагӣ. аммо чаро ин мардуми мо ҳамин қадар гум кардагӣ чизошон дар ҳаёт зиёд ҳаст ки ҳозир ҳисоб кардем, биромадем бозам ҳамин роҳа ихтиёр карда истоданд, бозам дар ҳамин роҳ фарзандошон оварда истоданд. нигоҳи шумо ҳамчун юриди як инсони бигем ки як мафкураш бозам кушодтар, зан ҳам бошен, бовар кунед мафкуратон хеле ман мешиносам шуморо, яъне васеътар аст. яъне нигоҳи шумо чӣ аст? инро бибинед ки аз нуқтаи назари юридикӣ ман инҷо гап зада наметавонам, зеро мардум бояд худаш ҳал кунад ин масъаларо. инсонӣ, аз нуқтаи аз нуқтаи назари инсонӣ бошад, бояд дар ҷои худ онҳо талаб мекарданд. дар муҳлати ин чанд соли 10 солҳои охир бояд талаб мекарданд, худи мардумам обод мекарданд. дар ҳақиқат дуруст гуфтед, мардумам худ обод мекарданд, лекин барои обод кардани худи мардум бояд аз боло дастгирӣ шавад, аз тарафи ҳукумат дастгирӣ шавад ки мардум обод кунад, ҷои кори худро пайдо кунад. дар ҳолате ки нашава баъд чӣ кор карданд? не, бояд талаб мекарданд. аз ҳуқуқи худ бояд талаб карда тавонӣ. барои чӣ орд 300 сомон имрӯз шудааст, мардум хаб? барои чӣ барқ нест, мардум хаб? барои чӣ талаб намекунанд? барои чӣ ба дар пушти дари ҳукумат ба дигар минтақаҳо рафта онҳо намекӯбанд ки барои чӣ дар асри 21 мардум барқ надорад? дар куҷо гуфта шудааст? барои чӣ як халта об 300 сомон дар ҳолате ки онҳо 500 ё ин ки 1000 сомон ина мегиранд маош? талаб бояд мекард. аммо як чизи нуқтаи хам намекард. мардуми мо фақат сар хам мекунад, шукрона мекунад, андаке интихоб мекунад роҳи муҳоҷиратро, меран кор мекунанд, гуфти шумо болопатука фақат ё ин ки ҳоҷатхонаи рӯсоро ё дигар ҷо тоза мекунанд, як ҳамун пайсае ки кам ба даст меоваранд, равон мекунанд ба аҳли оилаи худ, то ки дар он ҷо намуранд. он ҷо зиндагӣ. як чизи хуб зикр кардем. ман вақте дар муҳоҷират будам дар русияҳо, вақте зимистон мешид, корҳо суст мешавад, мембара корҳо нест. яъне ки агар дар вақти сезон кор кунӣ, мисол ҳамун вақтҳо даврҳо агар кор кунӣ 20,000 18,000, зимистонда 8,000 кор мекардӣ. 8,000 ба чӣ мерасад? яъне дар зимистон вақте ки бачаҳоро мегуфтем ки мерем Тоҷикистон наки дига зимистон шида 7-8,000 меёбӣ, ҳамин зиндагӣ дами худо да ҳилла мераса, мерем мегуфт куҷо мерем, свет нест дар оҷа. имрӯз ман фикр мекунам ки бибинем ки ӯ ҷавон барои набудани свет Тоҷикистон намерава, аммо ҳамун мардак мега худша, яъне ки як таш ма имрӯз ма тасаввур карда истодам ин чиза ки модарша позволят мекунад ки дар ҳам бесветӣ бишина, падарашда иҷоза метаҳад ки дар ҳам бесветӣ бишина, худаш намерава ҳамуҷо. медонед барои чӣ? барои он ки мо аз ҳаққи худ талаб карда наметавонем. мо аз ҳуқуқи худ дифоъ талаб карда наметавонем. он чизе ки барои мо зарур аст, мо талаб карда наметавонем. мо тарсу шудем. мардуми мо воқеан ҳам тарсу шуд. раққос шуд, сурудхон шуд. мо фақат ҳамин дар муҳлати 10 солҳои охир фақат ҳаминро ба мардум омӯхтем. куҷо шуданд? фақат рақс бозӣ, шукрона мекунем, тамом. талаб намекунем. мо талабро тамоман аз хотир баровардем. ҳамин ма шумо як савол кунам. шумо нағз ганда дар давраи СССР таваллуд шудагӣ, не? дуруст. дар ҳамин даври СССР дар Тоҷикистон гул дарахт буд ё ки набуд?
ё ки навшунон деста намеёрад. гул дарахт ҳамеша буд, ба фикрам дар ҳама ҷо буд. охир ёзи мардуми Тоҷикистон ҳамун гула ободӣ гуфта истодан, хиёл мекунем ки дар ҳамун давраҳо набуд ин чизо, нави ё пайдо шуд ки мардум мегӯяд гула бубин, дарахта бубин, ободиро бубин. Ҳамин гул, дарахта, ободӣ дида истоданд мардум. гул дарахт дар ҳамон вақту замони худ кати буд, аз сар буд гул дарахт, обод мекарданд. Вақти Пас СССР чиба ҳам дар обод вақти мекарданд. СССР обод набуд, дар вақти Союз обод набуд ин давлат? Ба вақту соати худ обод буд. Гул буд, ҳамеша гул буд. Пас чаро ин обод мардум гула мекарданд. ободӣ дида истоданд? Якчиро бубинем ки дар вақти СССР мумкин ҳозире ки чӣ хеле гулкорӣ карданд, дар ҳамон ҷо биноҳои бисёр ошёна бунёд карданд, шояд ин хел набуд, камтар буд, лекин мардум соҳиби хона буд, мардум гушна набуд. Ҳамин гул буд худаш дар ҳам вақт. Ҳамин гулро хӯрда намешавад ку, гул ҳамин буд. кӯчаҳода гул буд? Барои чӣ набуд? Ҳамон агар кадрои вақти СССР-ро буберед ябор, лентаҳои архивро буберед. Чаро имрӯз ҳамон мегӯяд кӯчаҳоро намебинӣ, ама гулкории обод аст мегӯяд. Ҳамин гул ободӣ аст? аз нигоҳи шумо. Ман баъзан вақтҳо мешинам амеро тамошо мекунам, як хелошаку мегӯяд ободиро бинӣ, гула бубин, гӯё ки ҳамин гул дар Тоҷикистон набуд, ҳамин Эмомалӣ оварди гула. охир гул буд. хуб, ино гулкорӣ карданд, обод карданд, бунёд карданд, шаҳрҳоро хушрӯ карданд. ин дар ҳолате ки гул ҳаст, дуруст, обод карданд, биноҳои хушрӯ, агар аз Душанбе ё ин ки аз дигар вилоят камтар бурои свет набошад, барқ набошад, шиками мардум гӯш набошад, ин гул чӣ дар кор аст? ин биное ки биноҳои баландошиёне ки свет надорад, чӣ дар кор аст? инро чӣ хел фаҳмидам? Мардуми мо тоқат кардем, мардуми мо пуртоқатанд, тоқат кардем. Намедонам бо чӣ қадр дигар тоқат мекунанд. Ман ягон касро ба ягон ҷо даъват карданӣ нестам, лекин ман фақат ҳаминро аз ҳуқуқи худ дифоъ кунанд, талаб кунанд. Он чие ки ба онҳо лозим аст, бояд талаб карданро ёд гиранд. Барои чӣ нест? Барои чӣ барқ нест? Барои чӣ орд қимат шудааст? Барои чӣ сабзӣ нархаш баланд шудааст? Барои чӣ талаб намекунанд? Сабзӣ витаминиш болотар будааст, фаҳмиданд ки сабзӣ витамин дорад, барои ҳам нархаш хезонд. бас будагист. бас аст дарафта дар дига ҷо кор кардан. Биён талаб кунанд, корро талаб кунанд, ба мардум кор аз ватани худ мегӯянд ки дар Амрико нест муҳоҷират, ё ин ки дар Европа нест ҳаст, дар ҳама ҷо муҳоҷират бошад, лекин он муҳоҷирое ки мо рафта дар дига ҷо ранги ғулом кор карда истанд, ваё хеле кор намекунанд. ҳаминҷа рӯзе ман дар як ҷо як мулоқот доштам, қатъи як бигем як чанд инсони лозимӣ вақти савол карданд ки гуфтанд ки яъне шароити Тоҷикистон яъне уровни зиндагии инсонҳо савол доданд. Ман гуфтам ки мисол чӣ хеле розӣ ман оцениват кунам битим шумода. Ба ман гуфтанд ки ҳамун средний класс оцениват кунед, яъне ки средний класс чӣ хел аст, мо аз ҳамон меброрем хулосара. Ман гуфтам мо надорем средний класс, мо дорем бой, мо дорем камбағал. Ман баъзан изо мекашам. Ман барои гуфтан изо мекашам. Мо класси средний надорем. Инаи давлатҳо доранд, мисол гӯем средний класс, маошаш мисол 700-800 ҳазор доллар средний аст мегиранд, аксар зиндагиш миёна, мошинам дорад, хонам дорад, ҳамаи чиро дорад, зиндагӣ мекунад. Аммо мо надорем, ҳам хеле класси средний надорем. Мо дорем як қишри бой ва қишри камбағал. Мо миёна надорем. хуб, инро бубинед ки дар ҳолате ки ҳама чи маҳсулот қимат аст, озуқаворӣ қимат аст, баъд маоша агар гирем, маоши миёна 1,5 мегирем. 1,5 маоши миёна бошад, дар як оила ким чанд нафар ҳастанд? Тақсим кунед, вай намерасад маош. инро бубинед ки ҳозир ба фикрам дар Тоҷикистон нест оилае ки як нафар ақаллан дар муҳоҷират бошад. вай маҷбур аст ки ба муҳоҷират равад, вай кори пастинро мекунад, зеро ки дар Тоҷикистон гӯшна намонанд, аҳли оилаш гӯшна намонад. лекин хомӯш бояд дар муҳоҷират кор кунад, саломатиашро аз даст диҳад ҳам вай бояд кор кунад. Дар ҳамон ҷо ина агар баромада мерад, вай оё ба ватан гашта мебиёд, оё намебиёд. Бубинед ки чанд ҷавонҳо мурда истоданд, калонсолон мурда истоданд. ҳама аз чие? Пас чаро ҳамин инсонҳое ки ҳамин ҳолата таҷриба мекунану худошон, аммо боз дар ҳамин ҳолат фарзандошон одамо меёранд, боз дар ҳамин ҳолат
ҳозир боз дар ҳамин ҳолат бигем ки ну патон каша меёра ва намеброянд, намеган мардум ки наёян ҳамиҷа, нест ҳамиҷада шумо бой метиҳен дар ҷои як чиз дастовард кардан. шумо ҳаёттонро бой додестин, ҳамаро бой додестин дар инҷа. чаро ҳамира намеган ҳамун калоно? ман барои ҳамин ҳайронам. Ман намедонам барои чӣ. ман имрӯз хусусан барои апай чароза шуморо қабул мекунам. Ман хусусан барои инами барномаро кардам ки чӣ ба мардакои мо вақте ки мегӯянд ку як одам дар чиқрӣ зад, бояд қафобдагиро бигӯяд ки бародари чиқр аст, эҳтиёт кар. чаро ҳамин инсоно задестанд дар чиқрӣ, бо хомӯшанд ки бо хачон фарзандошон оварда дар ҳамн чиқрӣ партофтестанд. Дар мафкура чӣ аст? ба фикри ман мафкураи бисёр рол бозӣ мекунад. Оно ғайр аз он чие ки мебинанд кор мекунанд лапотка бо ягон чи дигар ҳеҷ намебинанд дар он байни ким чанд солаҳо. фақат ҳаётро дар ҳамин мебинанд. ё ин ки барои хонондани фарзанди худ маблағ пайдо карда наметавонанд. Зеро дар Тоҷикистон ҳамаш бо маблағ аст. Донишгоҳҳо ҳамира медонанд чӣ ба фарзанд ба дунё меоранд. медонанд амро хиронда наметавонанд, медонанд хононда наметавонанд, медонанд пӯшонда наметавонанд, медонанд ки ояндаш марди кор мешавад. барои чӣ ҳамун фарзанда ба дунё меоранд? физиология. یه نوشرگی فیزیولوژی شبا باید وقتی خیلیت هم میکنیم از مایلی فیزیولوژی داری دیگر هم فیزیولوژی گفته درست 5-6 تا میبروری بدی چی فیزیولوژی است واقعا هم مشکل است. پیغام شما معظم خان با همون مردهایی که فردا فرزنداشون به مهاجرت آوردنی هستند، همون دادرهایی که فردا مهاجرت آمدنی هستند، با پدرای نمون انسانایی که اجازت میتن که فرزنداشون با مهاجرت رو به غربت. پیغام شما چی است با همون مردم؟ پیغام من نبیارند فرزنداشون نبیارند به مهاجرت، کمتر به کوشش کنند در وطن طلب کنند، حق خود رو طلب کنند، جای کار رو طلب کنند، به سویتی نشنن، باشم نشنن عین حالو، لیکن طلب کنند که سویتی ما رو بیته. برای چی؟ برای چی در قرقیزستان هست، برای چی در افغانستان هست، برای چی در ما نیست، برای چی خالطه اود اینقدر، برای چی مبلغ معاش اینقدر طلب کنند. در اروپا یک وقتی در یک جا 6 تا بودیم، یک نمیدونم زودروز بود چیزی بود، 6 تایی بودیم، یک دیش نسختی. بعد سویتا کشتن شام مونده گفتن رومانتیچسکی اوشن میشوه. ما گفتم میبخشه ما 30 سال رومانتیچسکی اوشن داریم گریان کنیم سویتا بیا ما به رومانتیچسکی بخریم. بعدی ما رفتم باید بشینیم رومانتیچسکی کنیم. در اروپا مردن سویتا یعنی خاموش کردن سویت با شام اوقات خوردن رومانتیکا میدونن. نه که شاید ما توجیکا بخبر هستیم که 30 سال رومانتیچسکی زندگی داره. بیچاره توجیکای ما فقط در رومانتیکا زندگی دارن عینه‌ها. ملتی 10 سالهای اخیر میگوییم. در اینجا اگر برق رو خاموش کنن شامون رومانتیچسکی باشه دیگه در اونجا همیشه رومانتیچسکی. فصل زمستون شاید همین فرزندای پشتی همین رومانتیچسکی بعد دنیا اومده هستن. پدرشون بیخبر هستن. اوجنو رومانتیچسکی میشه و بعد فرزند بعد دنیا میویه. واقعا هم پیغام شما پیغام من طلب کنم که من یک شوخی کردم امروتون خندیدم کمتر بود نفس کردین طلب کنم قاعده داشته باشه این شوخی асубқи худ талаб кунанд. این روز چهارشنبه من باز برنامه اوماده کرده ایستادم. شما رو هم دعوت میکنم البته آزادی وجدان وارد شوین، مردم وارد شوند. برادرای عزیز، دوستای عزیز، کدامی که подписаться نیستند کانال اینا نام کانالتون رو معرفی کنید. حتما نام کانال معظمه کدیرова. ادوکات معظمه کدیرова. ادوکات معظمه قدیرова یعنی که کانال دارن. شما میتونید دوستای عزیز دستگیری کنید و آینده بسیار چیزا رو برای میبخشین چشم سوخته کرد. آینده برای خودتون چیزای لازمی یعنی سوالهای لازمی از نگاه حقوقی و از دیگر چیزا و برنامه بی‌نهایت خوب است. ما هر خیل برنامه در اشتراک نمیکنیم که این برنامه امیده یک درآمده معظم خونده اشتراک تشکر. این رو ببینین که لیکن با مردم ما اینقدر برنامه حقوقی پسند نمیاد. برای چی ما حیران میشوم بعضا تماشا میکنم. در حقیقت همون